салом бинандагони азиз, барномаи иттилоотии вақтро бо муҳимтарин хабарҳои рӯз аз телевизиони душанбе тақдиматон медорем. Дар студия бо шумо Меҳрини Соябдуҳумид. Таваҷҷӯҳ намоед ба сархати хабарҳо. сада ҷашни бостонии мардуми тоҷик дар боғи фарҳанги фароғатии ба номи Абулқосим Фирдавсӣ аз ин ҷашни аҷдодӣ таҷлил намуданд. робияи балхӣ яке аз чеҳраҳои мондагор ва таъсиргузори таъриху адабиёти тоҷику форс, чорабини маърифатии адабии кумитаи корбозанон ва оила дар ин доира. баланд бардоштани сатҳи донишу забономӯзии хонандагон ва такмили маҳорати касбии омӯзгорон дар гимназияи Асадуллоҳ Ғуломов ҳафтаи забони англисӣ доир гардид. 31 январ дар боғи фарҳангии фароғатӣ ба номи Абулқосим Фирдавсии шаҳри Душанбе яке аз ҷашнҳои пуршукӯҳи ниёгон, нишоне аз фарҳанг ва такягоҳу пуштибони таърихи дури тоҷикон, ҷашни тавъам ба кайҳону солшуморӣ ва кишту кишоварзии сада ва намоиши тухмии зироати кишоварзӣ доир гардид. Дар даромадгоҳи ҷашнгоҳ гулхан, ки рамзи ин ид аст, афрӯхта шуд. фазои боғ идона оро ёфта, дар ҳар гӯшаи он кишоварзон аз минтақаҳои гуногуни мамлакат маҳсули боранҷ парваридаашонро, ки хоси он минтақа аст, пешниҳоди сокинону меҳмонони пойтахт гардониданд. гузориши ҳамкоронамон аз тантанаҳои ҷашнӣ ба ифтихори иди сада дар боғи Абулқосим Фирдавсӣ омода гардидааст. бо ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе барои меҳмонон ва сокинони пойтахт хатсайрҳои сайёҳии сайри сада ройгон ташкил карда шуд. иштирокдорони хатсайри сайёҳӣ дар назди муҷассамаи шоҳ Исмоили Сомонӣ ба ҳам омаданд. барои онҳо аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе шароити зарурӣ фароҳам гардида буд. таъкид кардан ба маврид аст, ки ҳадаф аз ташкили хатсайрҳои сайёҳӣ рушди соҳаи сайёҳӣ, ташаккул ва муаррифии бренди миллии сайёҳӣ, маркетинг ва пешбурди маҳсулоти соҳаи сайёҳӣ, ҳифз, инкишоф ва истифодаи оқилонаи захираҳои табиию, рекреатсионӣ ва мероси таърихию фарҳангӣ дар доираи таҷлили ҷашни сада мебошад. ширкатдорони хатсайр низ аз ташкили он қаноатманд буданд. хатсайрҳои сайёҳии сайри сада фарогири намояндагони корпуси дипломатӣ, донишҷӯёни хориҷии муассисаҳои таҳсилоти олии ҳудуди шаҳри Душанбе, сайёҳони хориҷӣ, роҳбарону кормандони соҳаҳои тандурустӣ, маориф, фарҳанг, занон, ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе, инчунин намояндагони воситаҳои ахбори омма буд. ҷои таъкид аст, ки роҳбаладон доир ба имкониятҳои сайёҳии шаҳри Душанбе ва моҳияти ҷашни сада маълумоти мушаххасро пешниҳоди сайёҳаткунандагон намуданд. маврид ба зикр аст, ки анҷоми ин тадбир ба хотири муаррифии бештари суннату анъанаҳои ниёгон, арҷгузорӣ ба фарҳангу ҳунар ва рушди бештари ин бахш заминаи мусоид мегузорад. ҳамин тариқ бо тамошои манзараҳои зебои пойтахти кишвар шаҳри Душанбе, ширкатдорони ин хатсайри сайёҳӣ ба макони тантанаҳои асосии ҷашни сада, боғи фарҳангу фароғатӣ ба номи Абулқосим Фирдавсӣ расиданд. бо ташаббуси бевоситаи пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз нав эҳё гаштанд, ки ин ҷашнҳо пеш аз ҳама иди ҷашни Наврӯз, Тиргон, Меҳргон ва сада мебошад, ки ин ҷашнҳои суннатие, ки ҳазорҳо сол пеш мардуми форси тоҷик онро ҷашн мегирифт ва бо манфиати рушди илму фарҳанг истифода мебурд. гуфтанд ба маврид аст, ки боғи фарҳангу фароғатӣ ба номи Абулқосим Фирдавсӣ имрӯз комилан фазои идона дошт, зеро масъулини вазорату идораҳои марбута ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ҳамаҷониба барои истиқболи ин ҷашн омодагӣ дида онро дар сатҳи баланди ташкилӣ баргузор намуданд. ширкатдорони хатсайри сайёҳии сайри сада пурра бо унсуру анъанаҳои неку мондагори ҷашни сада шинос шуда, онро намунаи беҳтарини фарҳанги мо арзёбӣ карданд. сада низ дар баробари дигар идҳои миллиамон дар баробари Наврӯз, Меҳргон ва Тиргон яке аз ҷашнҳои қадима мебошад, ки мардуми Тоҷикистон онро бо як шукушомади хоса таҷлил мегирифтанд. маҳз дар доираи сиёсати хиратмандони пешвои муаззаи миллат ин сада аз нав эҳё шуд ва имрӯз кулли мардуми ҷумҳурии Тоҷикистон ҷашни садаро пешво мебинанд. аз намоиши молу маҳсулот, тухмии зироат ва дигар ҳунарҳои миллию мардумӣ муовини сарвазири мамлакат, роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ва дигар вазорату идораҳо бозӣ намуд. таваҷҷӯҳи меҳмононро зиёдтар гӯшаи шаҳри Душанбе ба худ ҷалб кард. сокинону фаъолони ноҳияҳои пойтахт бо масъулияти баланд аз ин ҷашни миллӣ истиқбол намуданд ва ба ин муносибат гӯшаи зебоиро оро доданд. дар ин ҷашнгоҳ инчунин тухмии зироат, хӯрокҳои миллӣ, гулу бутаҳои ороишӣ, техникаҳои соҳавӣ, техникаҳои кории кишоварзӣ ва дигар маҳсулоте, ки ифодагари ҷашни сада мебошанд, ба намоиш гузошта шуда буд. сокинон ва меҳмонони пойтахт тавонистанд ба ин ҷашнгоҳ омада маҳсулоти пешниҳод гардида ва гулу бутаҳои ороишию ниҳолҳоро харидорӣ намоянд. бояд тазаккур дод, ки ҷашнҳои сада, Наврӯз, Меҳргон ва Тиргон метавонанд барои муаррифии таъриху фарҳанг, урфу одат, имкониятҳои сайёҳии мамлакат ва ҷалби бештари сайёҳони хориҷӣ ҳамчун бренди миллии сайёҳӣ хизмат намояд. аз ин рӯ ташкили ин хатсайр амри зарурӣ ва тадбири саривақтӣ дониста мешавад.
сада аз ҷашнҳои қадим ва маъруфи мардуми мо аст ки дар радифи ҷашнҳои наврӯзу меҳргону тиргон қарор дорад ва дар фарҳангномаҳо ва осори назму насри пешинёнамон зиёд ёд шудааст. устодону донишҷӯёни коллеҷи муҳандисии омӯзгории шаҳри Душанбе аз ин ҷашни бостонӣ яъне иди сада хубу хотирмон истиқбол гирифтанд. шарҳи бештар дар ин бора. ҷашни сада оғози коҳиш ёфтани фасли сармо аст, яъне 100 рӯз пас аз оғози ҳамин фасли сармо ва 50 шабу 50 рӯз то ҷашни наврӯз, ҷашни сада ё ҷашни оташ таҷлил мегардед. иди сада ҳамчун паёмовари наврӯзи оламафрӯз мардумро ба шукргузорӣ аз неъматҳои табиат, омодагӣ ба фасли баҳор ва фаъолияти созандагӣ ҳидоят менамояд. ин ҷашни бостонӣ метавонад бо суннатҳои рангини худ омили муҳими рушди сайёҳии фарҳангӣ гардад ва таваҷҷӯҳи сайёҳони дохилию хориҷиро ба худ ҷалб намояд. бахшида ба ин ҷашн яъне иди сада дар коллеҷи муҳандисии омӯзгории шаҳри Душанбе чорабини фарҳангӣ доир гардед. дар толори ин муассисаи таълимӣ намояндагони факултетҳои коллеҷ намунаи маҳсулоти кишоварзӣ ва ғизову маҳсулоти нониро ба намоиш гузошта буданд ки ҳозирин зимми ҷамъомад ба омодагии донишҷӯён нисбат ба ин ҷашни аҷдодӣ баҳогузорӣ мекарданд. ҳамоиши инноватиро нахуст масъулини коллеҷ ифтитоҳ намуда садаро кӯҳантарин ҷашни мардуми ориёи табор ва ё кӯҳантарин ҷашни ҷаҳон унвон намуданд. дар воқеъ таҷлили ин ва дигар ҷашнҳои суннатию анъанавии миллати кӯҳанбунёди мо бо ибтикори пешвои муаззами миллат дар замони соҳиби истиқлолӣ аз нав эҳё шуда ба феҳристи мероси ғайримоддии башарият ворид гардида моҳият, зарурат ва муҳимияти онҳо барои мардумони мо аз нав баррасӣ шудааст. сипас чорабини зебои фарҳангӣ аз ҷониби донишҷӯён доир карда шуд ки ба ҷашни имрӯза таровати дигаре бахшед. бояд тазаккур дод ки дар замони соҳиби истиқлолӣ иди сада баробари дигар маросиму суннатҳои миллии мо умри дубора пайдо карда таҷлили ҳарсолаи он ба ҳукми анъана даромад ва дар радифи ҷашнҳои миллиямон ба қонунгузории мамлакат ворид гардед. боиси ифтихори ҳар яке мост ки ба шарофати соҳиби истиқлолӣ анъанаву суннатҳо ва ҷашнҳои миллии мардуми кӯҳанбунёди мо эҳё гардида аҷргузорӣ ба онҳо сол ба сол бештар шуда истодааст. чорабинии фарҳангиро таронаҳои дилнишин аз ҷониби донишҷӯёни ин боргоҳи илму маърифат шаҳомати дигар бахшед. гуфтан ба маврид аст ки роҳбарият ва устодону донишҷӯёни коллеҷи муҳандисии омӯзгории шаҳри Душанбе пайваста чунин чорабиниҳоро дар коллеҷ дар сатҳи баланд ба роҳ мемонанд. бо ибтикори кумитаи кор бо занон ва оилаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бахшида ба 1050-солагии Робияи Балхӣ яке аз чеҳраҳои мондагор ва таъсиргузории таъриху адабиёти тоҷику форс чорабинии маърифати фарҳангӣ баргузор гардид. гузориши хабарнигоронмон дар ин бора омода гардидааст. дар доираи ташаббусҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва кумитаи кор бо занон ва оила чорабинии адабии фарҳангӣ бахшида ба бузургдошти 1050-солагии Робияи Балхӣ бо тарғиби либоси миллии тоҷикӣ аз коллексияи тарроҳи ҷавон ва шинохта Нафиса Имронова баргузор гардид. ин иқдом ба хотири баландбардоштани фарҳанги миллӣ, эҳёи ҳунарҳои мардумӣ ва ҳифзи арзишҳои маънавӣ роҳандозӣ шуд. дар чорабинии роҳбарияти кумита бонувону занони фаъол ва дигар коршиносону тарроҳон иштирок намуданд. зимми чорабинии раиси кумитаи кор бо занон ва оилаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон изҳор дошт ки боиси сарфарозист ки моҳи ноябри соли 2025 дар иҷлосияи 43-юми конфронси генералии ЮНЕСКО бузургдошти 1050-солагии Робияи Балхӣ ба феҳристи ҷашнҳои ЮНЕСКО барои солҳои 2026-2027 ворид гардид. зимнан президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паёми навбатии худ ба Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон ки 16 декабри соли 2025 ироа гардид, қабули ин қатномаро аз ҷониби ЮНЕСКО далели равшани ҷойгоҳи хоси мероси маънавию фарҳангии тоҷикон дар тамаддуни башарӣ арзёбӣ намуданд. воқеан талошу заҳматҳои давлату ҳукумати мамлакат зери роҳбарии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати арҷ гузоштан ба гузаштаи пурифтихор ва пайванди он бо имрӯз ва фардои миллат самараи дилхоҳ ба бор оварда истоданд. қабул шудани қатномаи ЮНЕСКО оид ба таҷлили 1050-солагии нахустин шоираи соҳибдевони тоҷик Робияи Балхӣ дар сатҳи байналмилалӣ намунаи олии чунин талошҳост. Робияи Балхӣ дар қатори шоирони бузург аз ҷумла Рӯдакӣ, Фирдавсӣ, Шаҳиди Балхӣ, Абушакури Балхӣ ва Дақиқӣ аввалин шоира зан дар адабиёти тоҷику форс маҳсуб ёфта бо ашъори пурмазмуну оламгири худ шӯҳрат дорад. дар саҳифаҳои таърих занону бонувони тоҷик бо хират, ҷасорат ва дониш ҳамчун нигини тоҷи миллати мо нақши муассир гузоштанд.
таърих номҳои қаҳрамононаи гурдофариди далер, занони муборизу ватанпарвар томирис рухшона, маликаи бухорхудо ва даҳон нафари дигарро гиромӣ медорад. дар шаҳри душанбе маҷлиси кумитаи иҷроияи ҳизби халқи демократии тоҷикистон дар шаҳри душанбе баргузор гардид. дар кори маҷлис роҳбарияти кумитаи иҷроияи ҳизби халқи демократии тоҷикистон дар шаҳри душанбе оид ба фаъолияти ҳизб дар соли 2025 ба ҳозирин ҳисобот доданд. зӯҷаи навбатӣ дар ин бора омода гардидааст. маҷлиси кумитаи иҷроияи ҳизби халқи демократии тоҷикистонро раиси кумита абдураҳим шоҳиён ифтитоҳ намуда зимнан масъалаҳои рӯзномаро баррасӣ намуд. зимни гузориши раиси кумитаи иҷроияи ҳизби халқи демократии тоҷикистон дар шаҳри душанбе гуфта шуд ки соли 2025 кумитаи иҷроияи ҳизб дар шаҳри душанбе 104928 нафар аъзои ҳизбро дар 1112 ташкилоти ибтидоии ҳизбӣ муттаҳид намудааст. танҳо дар давоми соли сипаришуда 21736 нафар шаҳрванд ба сафи ҳизб қабул гардида 72 ташкилоти ибтидоии ҳизбӣ дар шаҳри душанбе таъсис дода шудааст. ҳамзамон дар идома гуфта шуд ки ҳизбиёни пойтахт бо мақсади сазовор таҷлил намудани ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ иқдоми навбатиро бо корҳои созандагии ободкорӣ ва саҳм гузоштан дар ободию шукуфои ватани азизамон роҳандозӣ менамоянд. бояд гуфт ки дар кори маҷлиси ҳизбиёни пойтахт муовини якуми раиси ҳизби халқи демократии тоҷикистон, муовини раиси шаҳри душанбе, роҳбарони як қатор вазорату идораҳо, раиси фраксияи ҳизби халқи демократии тоҷикистон дар маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон, узви маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон, академияи миллии илмҳои тоҷикистон, аъзои кумитаи иҷроияи ҳизби халқи демократии тоҷикистон дар шаҳри душанбе, вакилони маҷлиси вакилони халқи шаҳриву ноҳиявӣ, роҳбарони ташкилотҳои ибтидоии ҳизбӣ, аъзои намояндагии ташкилоти ҷамъиятии ҷавонон созандагони ватан ва фаъолони ҳизб иштирок ва суханронӣ намуданд. дар идома музокирачиён вобаста ба паёми президенти ҷумҳурии тоҷикистон ба маҷлиси олии кишвар суханронӣ намуда қайд намуданд ки паёми президенти ҷумҳурии тоҷикистон ҳамчун санади муҳими стратегӣ самтҳои асосии сиёсати дохиливу хориҷии кишварро муайян намуда барои таъмини зиндагии шоистаи мардум, таҳкими давлатдорӣ ва рушди устувори иқтисодию иҷтимоӣ заминаи мусоидро фароҳам меорад. инчунин ҳозирин вобаста ба фаъолияти кумитаи иҷроияи ҳизби халқи демократии тоҷикистон дар шаҳри душанбе дар самти баланд бардоштани маърифати сиёсию маърифати ҷавонон, истифодаи самараноки шабакаҳои иҷтимоӣ, ташаббусҳои вакилони маҷлиси вакилони халқи шаҳриву ноҳиявӣ дар самти рушди инфраструктураи шаҳраку маҳаллаҳо ва баланд бардоштани маърифати оиладории занону модарони шаҳраку маҳаллаҳои шаҳри душанбе ибрози андеша карда соли 2025-ро барои ҳизбиёни пойтахт соли фаромӯшнашаванда ва хотирмон арзёбӣ намуда фаъолияти кумитаи иҷроияи ҳизби халқи демократии тоҷикистон дар шаҳри душанберо дар давраи ҳисоботӣ дар самти татбиқи ҳадафҳои оинномавӣ ва барномавии ҳизб қаноатбахш арзёбӣ намуданд. таъкид шуд ки ҳизби халқи демократии тоҷикистон бо ақидаҳои сиёсӣ характери миллӣ доштааш зери роҳбарии пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон, раиси муаззами ҳизби халқи демократии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон замоне ба саҳнаи сиёсати кишвар омад ки дар кишвари азизамон Тоҷикистон оташи низоъҳои ҷанги шаҳрвандӣ хомӯш нагардида буд. маҳз аъзо ва ҷонибдорони ҳизби халқи демократии тоҷикистон тавонистанд ки аз худ азму иродаи қавӣ нишон дода мардумро ба роҳи рост ва ризояти миллӣ, ваҳдату ягонагӣ ва пойдории истиқлолият ҳидоят намоянд. ёдовар мешавем ки санаи 3 апрели соли 2025 дар маҷлиси кумитаи иҷроияи шаҳрии ҳизб соли 2025 соли тақвияти корҳои дохили ҳизбӣ дар шаҳри душанбе эълон гардида дар доираи ин иқдом озмуни шаҳрӣ аз рӯи номинатсияҳои кумитаи иҷроияи ибтидоии фаъол, ташкилоти ибтидоии фаъол, вакили ташаббускор, корманди шоиста, беҳтарин таблиғотчии ҳадафҳои барномавӣ ва хабарнигори варзида роҳандозӣ гардида дар ин рӯз дар маҷлиси кумитаи иҷроияи ҳизб дар шаҳри душанбе ҷамъбаст гардида ғолибон бо диплом ва тӯҳфаҳои хотиравӣ қадрдонӣ гардиданд. инчунин ба як зумра фаъолони ҳизбӣ сипоснома ва медалҳои ҷашнии ҳизби халқи демократии тоҷикистон тақдим карда шуд. дар муассисаи давлатии таълимии гимназия ба номи Асадулло Ғуломови ноҳияи Исмоили Сомонии шаҳри Душанбе аз 24 то 31 январи соли 2026 ҳафтаи фанни забони англисӣ баргузор гардид. чорабинӣ дар доираи татбиқи барномаи давлатии такмили таълим ва омӯзиши забонҳои русӣ ва англисӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон то давраи соли 2030 роҳандозӣ шуда, ҳадафи он баланд бардоштани сатҳи дониши забономӯзии хонандагон ва такмили маҳорати касбии омӯзгорон арзёбӣ гардид.
از 24 تا 31 январи соли 2026 ҳафтаи фани забони англисӣ дар гимназияи ба номи Асадулло Ғуломови ноҳияи Исмоили Сомонии шаҳри Душанбе баргузор гардид, ки дар он хонандагон фаъолона ширкат намуданд. маросими ҷанбастии ҳафтаи фанӣ бо суханронии меҳмонон оғоз ёфта, дар он таъкид шуд, ки омӯзиши забонҳои хориҷӣ бахусус забони англисӣ яке аз омилҳои муҳими рушди зеҳнии хонандагон ва омодагии онҳо ба рақобати ҷаҳонӣ ба шумор меравад. ҳамзамон нақши омӯзгорон дар татбиқи сиёсати давлатӣ дар соҳаи маориф ва баланд бардоштани сифати таълим махсус зикр гардид. дар чорабинии роҳбати гимназия омӯзгорон ва хонандагон иштирок карда барномаҳои фарҳангӣ низ пешниҳоди ҳозирин гардонида шуданд. хонандагон бо қироати шеърҳо бо забони англисӣ, иҷрои саҳнаҳои намунавӣ ва намоишҳои тарбиявӣ маҳоратҳои истеъдоди худро нишон доданд, ки бо кафкӯбии гарм истиқбол гардид. дар ҷараёни ҳафта омӯзгорони фани забони англисӣ як қатор дарсҳои кушод, маҳфилҳои омӯзишӣ, викторинаҳо, озмунҳо ва олимпиадаи фанӣ баргузор намуданд, ки дар онҳо хонандагон донишу маҳорати худро нишон доданд. олимпиада тӯли як ҳафта идома ёфта, хонандагон бо рӯҳияи баланди рақобатпазирӣ барои ишғоли ҷойҳои ифтихорӣ миёни ҳам қувваозмоӣ намуданд. ҳар як омӯзгори муассиса кӯшиш мекунад, ки аз рӯи барномаи таълимӣ бо истифодаи воситаҳои техникии муосири таълим дасташро ба роҳ монад. мана имрӯз хонандагон бо забони англисӣ ва муаррифии мамлакатҳое ки бо забони англисӣ муошират мекунанд баромад карда истодаанд. чунин чорабиниҳо баҳри пешрафти таълиму тарбия ва омӯзиши фанҳои русию англисӣ мусоидат мекунад. баргузории ҳафтаи фани забони англисӣ дар гимназия қадами муҳим дар самти татбиқи барномаҳои давлатӣ ва таҳкими сифати таълим ба ҳисоб рафта, барои дастёбӣ ба ҳадафҳои соҳаи маориф заминаи мусоид фароҳам овард. дар маросими ҷанбасти ҳафтаи фани забони англисӣ натиҷаҳои фаъолияти якҳафтаина таҳлил гардида, фаъолтарин хонандагон ва ғолибони олимпиада бо медал ва сертификат сарфароз гардонида шуданд. роҳбати муассиса чунин иқдомҳоро муҳим арзёбӣ намуда иброз доштанд, ки баргузории чорабиниҳои фанӣ ба рушди малакаҳои забондонӣ, худшиносӣ ва эҷодкории хонандагон мусоидат менамояд. дар коллеҷи информатика ва техника компютерии шаҳри Душанбе бо иштироки васеъи хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии ҳудуди шаҳри Душанбе рӯзи дарҳои кушод доир гардид, ки дар он хонандагони муассисаҳои таълимӣ бо шароит ва имкониятҳои коллеҷи мазкур ошно шуданд. гузориш дар ин бора омода гардидааст. дар ин рӯз шумораи зиёди хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии ҳудуди шаҳри Душанбе ба коллеҷи информатика ва техникаи компютерии шаҳри Душанбе ворид гардиданд. намояндагони коллеҷ хатмкунандагонро хуш истиқбол гирифта, маводи тарғиботиву ташвиқотӣ аз ҷумла рӯзномаи коллеҷ ва буклетҳоро дастрасии онҳо гардониданд. сипас кормандони масъули коллеҷ ба онҳо оид ба фаъолият, самту ихтисосҳо, базаи моддию техникӣ, шароити таълиму тарбияи ин муассисаи таълимӣ ва ҳаёти донишҷӯӣ маълумоти муфассал доданд. зимни муаррифӣ таъкид гардид, ки айни ҳол дар коллеҷи информатика ва техникаи компютерии шаҳри Душанбе ҳудуди 1400 нафар донишҷӯён аз тамоми гӯшаву канори кишвар таҳсили илм менамоянд. тибқи нақшаи қабул дар соли таҳсили 2026-2027 1000 нафар донишҷӯ дар ду зинаи таҳсил ба қайд гирифта шудааст. зимни суҳбат бо хонандагон иброз гардид, ки айни замон дар коллеҷ 3 факултет ва 7 кафедра фаъолият мекунад, ки дар ин зимн устодони бо таҷриба аз рӯи 18 ихтисос ба донишҷӯён дарс мегӯянд. муассисаи давлатии таълимии коллеҷи информатика ва техникаи компютерии шаҳри Душанбе дар байни муассисаҳои таҳсилоти ибтидоӣ ва имонаи касбӣ мавқеъи намоёнро ишғол менамояд. коллеҷ мутахассисонро дар зинаи иқтисодчӣ, барномасоз, техник барномасоз, молия ва ба талаботҳои бозори меҳнат ҷавобгӯ омода менамояд. имрӯз дар муассиса рӯзи дарҳои кушод баргузор гардида истодааст, ки довталабон аз муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии ҳудуди шаҳри Душанбе ташриф оварда аз бинои таълимӣ, синфхонаҳои компютерӣ, толори фарҳангӣ, китобхонаи илмӣ ва дигар марказҳои таълимӣ дидан намуда, аз ҷониби масъулин вобаста ба ихтисосҳои амалкунандаи коллеҷ, шакли таҳсил ва дигар масъалаҳои ба таҳсили оянда алоқаманд маълумоти зарурӣ пайдо намуданд.
маврид ба зикр аст ки дар коллеҷи информатика ва техникаи компютерии шаҳри душанбе қабули довталабон дар заминаи синфи 9 ва 11 тавассути маркази миллии тестии назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон сурат мегирад. раванди таълим дар муассиса барои донишҷӯёни шакли таҳсилоти рӯзона ва шакли таҳсилоти ғоибона тариқи низоми кредитии таҳсилот ба роҳ монда шудааст. дар ин рӯз устодони ин муассисаи таълимӣ хонандагонро бо синфхонаҳои коллеҷ аз қабили синфхонаи компютерӣ, синфхонаи лингафонӣ, синфхонаҳои дарсӣ ва толорҳои варзишию фарҳангӣ шинос намуданд. бояд гуфт ки ояндаи дурахшони ҳар як шахс аз интихоби дурусти касб вобастагӣ зиёд дорад. аз ин рӯ ҳар як хонандаи муассисаҳои таълимиро зарур аст ки кӯшиш намоянд то соҳиб касбу соҳиб маълумот гарида ба халқу ватани азиз содиқона хизмат намоянд. ҳозирин дар идомаи суҳбат хонандагонро ба илмомӯзӣ ва тандурустии ифтихори миллӣ, истифодаи хуби техника ва технологияи муосир ва дар баробари забони давлатӣ донистани накам аз ду забони хориҷӣ даъват намуда, бо боварӣ иброз намуданд ки коллеҷи информатика ва техникаи компютерии шаҳри душанбе барои тайёр кардани мутахассисони ба талаботи бозори меҳнат рақобатпазир буда шароиту имкониятҳои зиёд дорад. бинандагони азиз, ин буд ҳамаи он хабару гузоришҳое ки тӯли чанд лаҳза тақдими шумо намудем. хонободу сарбаланд бошед.